ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони оли қадр. имрӯз мошини навбатӣ дар сайти мо Mercedes GLK. бисёриҳо медонанд ин чиза. Мошин баланд мешавад, красёверай. Мошин бениҳоят тоза. Ана салонаш зард, мебелош ҳамаш ҳай. Мошин тоза, шаҳранда гаштагӣ. болои нош бурмадан мешавад. ҳамаш заводской. солаш 2010, нархаш 155 000 арзон мешавад. сиёҳшишаҳош 10 моҳи диги срок доранд. балонош нав, дискаҳош лити, мотор, объёмаш 35. бачаҳое ки харидоро бошанд, ана марҳама номраш 93 833 93. бензини холӣ, газ дидагӣ нест ҳозир бачаҳо. марҳамат, агар ки дар кор бошад занг занед. агар ки вариантҳои олишам бошад мебинем, дида мебуроем.